мақсади асосии автори канал ҳамеае ки донистани ҳами намуд рафторо, донистани ҳами хел ҳаёти туремчикӣ, яъне ки шумо да бояд дарс шава ки ҳаракат кунед то ки ба турма наафтен. Дар паси панҷара ягон плюс нест. Барои ба уҷа стремитса кардан ягон сабаб нест, ягон хубӣ надора. қонуншиканӣ накунед бародаро, ҳамеша да озодӣ бошен. дар видео гап мезанем дар бораи оне ки чӣ хел дар турма стукач, яъне ки биз мешаванд. Ва бародаро, и ягон инструксия нест барои ягон одаме ки мисол яке агар план дошта боша ки мисол турма рава дигар, яъне ки худо нишон нада ягон каса ки ба турма бғалта. И просто видео ба хотири оне ки последнее время видеоҳое ки дар бораи турма шид, бисёри одамода, бисёри подписчикода маъқул шид ва хуб дастгирӣ кардан ба ҳамин хотир. Ва маълумотое ки дар ин бора гап мезанем бародаро дар ин видео, и аз махсус мутахассисое ки дар ҳамин соҳа кор мекунанд, аз ҳамо гирифтагии ин маълумотҳо. Ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, Муҳаммад Шарипов. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Ба маълумотое ки дар видео гап мезанем бародаро, аз махсус мутахассисое гирифта шудагие ки исследование гузарондагиянд дар махсус турмаҳо. Ва ин маълумотҳо метавонанд ки як хел фактош ба баъзе турмаҳо совпадат накуна. Чӣ хеле ки мутахассис совет метавад вақте ки ба турма одам меафта, ӯ бояд ки бо ҳама заключёниё хуб суҳбат куна, общительный боша. Барои чӣ хотире ки дар рафти общение, дар вақти суҳбат ӯ метавонад фаҳмида ки дар пеши ӯ ки истодагие, стукач ё ин ки реальный заключёний. Ва на танҳо ба ёрдами суҳбат ӯ метавонад фаҳмида ки дар пеши ӯ маҳбуси оддияй ё ин ки стукач, балки бо ӯда дар корае наблюдат кардан, яъне ки поидан. Чӣ хел бугум? Местану диққат метан рафтори ҳам одама нигоҳ мекунанд. Барои он хотире ки дар зери ниқоби навичок ё ин ки ягон пирамард метавонад ки стукач пинҳон шудагӣ боша, ё ин ки бо жаргони турмагӣ гад меганаш. Ва ба ғайр аз ин, стукачҳо метавонанд пинҳон шаванд ҳамчун назоратчии камера, яъне ки ба жаргони турмагӣ смотрящий. Дар ҳолати дарёфт кардани стукач бояд ки туремчико фикр кунанд ки чӣ хел аз ӯ озод шаванд, ба хотири оне ки ба дига камера гузаштан охраннико тура иҷозат наметаванд. Ва ба ғайр аз ин, худи туремчико ҳам он қадар намехоҳанд ки аз як камера ба камераи дигар бигзаранд ва бо як мушкили дигарае ки гузаштан як камера ба як камера. Чӣ мушкиле ки ту бояд доказат кунӣ ки дар камераи шумо стукачай. Чӣ хелера доказат мекунӣ? Стукачҳо охранникода ва полисияда дар корае барои он хотире ки бидонанд туремчико дар бораи чӣ гап мезананд. Чӣ хеле ки мутахассис қайд мекунад, одамое ки нав ба турма меафтанд, ӯ яъне ки навичокҳо бисёр гап мезананд дар ҳолати ҳаяҷон буданшон ва контрол намекунанд суханҳои худшона ки ӯ чӣ гуфтистиянд. Вақте ки навичок ҷои худша мегирад ва медонад ки ӯ дар куҷо қарор дорад, баъди як чанд муддат ӯра ба гап даровардан хеле ҳам қин мешавад. Ва мегӯяд чӣ хеле ки практика нишон медиҳад, бисёри заключёниҳо медонанд ки ҳамсояи ӯ, кадоме аз ҳамсояи ӯ стукачанд, не ки ба хотири як чанд сабабҳо наметавонанд ягон чора бинанд. Яъне ки сабабҳои ё оддияй. Барои чӣ стукача бояд наказат кунанд дар ҳолате ки ӯ ба наздикии худаш ошкор мешавад, ва сабаби дигараш ӯро ошкор намекунанд. Ба чӣ хотире ки дар ҳолати ӯро ошкор кардан ба тамоми туремчико, баъди стукачи нав пайдо мешавад ва муддати хеле дароз дар корае ки ӯра биёвӣ кияй. Яъне ки логично мешавад ки стукача бифаҳману хаб кунанд беснанд ва гапи дар кора дар пеши ӯ наганд. Хубтараш ҳамеяе ки бидони кияй стукач ва ӯра хуб идора кардан мешавад ва дар ҳар як камера якта стукач мепартоянд. Ва барои бисёри туремчико стукачҳо полезна, яъне ки даркорӣ мешаванд, албатта дар ҳам ҳолате ки ӯ бидонанд ки кияй стукач, яъне ки ба ёрдами стукач ӯ метавонанд махсус информатсияҳое ки ба худшон дар кораи худи туремчикода ё ин ки дезинформатсия, информатсияи дуруғира ба охрана бирасонанд. Ӯ медонанд ку ҳама гапа ӯ мерасонад, метавонанд гапҳои даркориро бигӯянд ки ҳамон гапа бирасонад, яъне ки дар инҷа контратака мешавад. Бидани стукача дар камера на ҳама заключёниҳо метавонанд фаҳмида. ҳолати ҳамин хеле рух додагие ки яке аз маҳбусоне ки бо амраи худаш хлебша, нонша тақсим мекард ва дар як ҷо хоб мерафтанд мехестанд, баъдан маълум шуд ки ӯ стукачай. Вақте ки ӯ мефаҳма ва мехоҳад ки дигарорам бигӯяд ки ин одам стукачай, дигаро мефаҳмонанша ки ин кора кардан дуруст нест. яъне ки ба худи понятияи худи турма мумкин нест ки я одама ту стукач бугӯй, ҳатто агар танҳо худат ба ҳамон бовар дошта бошӣ. яъне ки барои гапа гуфтан ту бояд ки доказат кунӣ. Ва албатта ки кори на он қадар осон аст дар нигоҳи аввал, чӣ хеле ки ба назар мерасад. Стукач ба дунё намеоянд, стукач мешаванд, меган туремчико. Ва бародаро, як паузаи кӯтоҳ мекунем, баъдан видеоро давом метем. Ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит шудагиай ба одамое ки мухлиси ҷанговару бозингаранд ва шумо ёрдам метавонед ки дар бурди ҷанговару бозингаро сумкор кунен. Албатта ки ба промокоди канал метавонед бонус ба даст биёрен. ҳам ссилка барои регистратсия кардан ва ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудагиай.
Не ки гарчанде ки стукач ба дунё наёӣ ва баъдан стукач бишай ҳамчун стукач кор кардан хеле ҳам қинай. И танҳо дар филмҳо дида мешавад ки чӣ хеле ки следователҳо мегӯянд ё ин ки дамо кор мекунӣ ё ин ки мешинӣ, и хеле дар филм осон метавад. Яъне ки одам аз стукач кардан хеле ҳам душвора. Бисёри одамое ки порядочниянд ба ин кор розӣ намешаванд ки ё бо мо ҳамкорӣ мекунӣ ё ин ки мешинӣ. Бисёриаш мешинанд. Бисёри ҳолатҳо одамоеро стукач мекунанд ки бо статьёҳои хеле ҳам безебштага, яъне ки насилия ва дигар корҳо. Бисёри ҳолатҳо стукач мекунанд новичокҳоеро ки бо статьяи хеле ҳам безебштагиянд ва бисёриҳо медонанд ки бо ин статьяҳои мисли таҷовуз ё ин ки ягон кори дигар дар турма ӯро чӣ кор мекунанд. Ва албатта ки новичокҳо аз ин кор хеле ҳам метарсанд ва ба ӯ пешниҳод мекунанд ки мо статьяи шуморо пинҳон мекунем ва бо туремчикои неопытни мешинонем та. Вазифаи таъмияе ки чӣ информатсияи безеб ё ин ки ягон план ё ин ки ягон чизи ғайриқонунӣ дар дурун доранд ба мо бугӯй. Ва баъдан ҳаст бо ҳолатҳое ки худи баъзе одамо, яъне ки вақте ба турма ворид шиданд, пешниҳод мекунанд ба охранникҳо ҳамин вазифара, яъне ки стукач шидана ба хотири свиданияи дарозмуддат бо ҳамсара, бо арӯсошон, бо ягон каси дигар, ё ин ки ба хотири хӯрокворӣ сигарет, ё ин ки просто аз сабаби характершон. Ҳамин хеле одаме ҳастае ки бояд стукачӣ кунад. Ва боз ҳаст ҳолати дигаре ки чӣ хеле дар аввал гуфтем, новичокҳо, не ки беғарз аз новичокҳо, опытни туремчикҳо ҳам мекунанд ин кора. Яъне ки одамое ки як чанд маротиба шитагиянд, вақте ки ӯро бо новичокҳо мешинонанд, ӯ авторитетшона истифода бурда, ҳамчун одаме ки чандин бор шиштагияй советни кор мекуна барои новичокҳо ва ӯро совет мета ки чӣ кор кунен, чӣ кор накунен. Ҳатто ҳам хеле ҳолатҳое мешавад ки ӯро маҷбур мекунанд барои нависондани, яъне ки бакала гирифтани дигар гуноҳҳое ки мисол бакала нагирифтагияй фреб мекунанд ки дар ҳолати бакала гирифтан тра ҳуй метаҳанд, танҳо ту метавонӣ ки аз кишвар наброи тамом. Албатта ки ин уже дурӯғ е. Операҳоро дар турма ба режим мешинонанд, яъне ки дар ҳолате ки дар камера ҳама заключёниҳое ҳастае ки якум бор шиштагиянд ва ҳамроҳи ӯ як каси дигар опытнияй, эҳтиёт буданд дар коре. Қарор доштани ӯро барои новичокҳо чӣ гуна мефаҳмонанд ки ӯ бояд новичокҳоро бифаҳмона қонуну қоидаҳои турмаро ва следит куна барои порядкаи турма. Ва бисёри ҳолатҳо страгач мегӯянд ёра, яъне ки одамое ки интизоранд ё ин ки суда ё ин ки этапи гузаштан ба дигар зонара. Аз саволе ки чӣ ба ҳамроҳи новичокҳо шитагия ё одами опытни ягон касе савола наметаванд. Барои чӣ хотире ки албатта ӯ заключёни опытние, ӯ медонад чӣ гуна гап зана ва чӣ гуна мақоми баланда бигирад дар зона, дар болои сари новичокҳо. Дар ҳол ӯ зери идораи худшон, яъне ки зери дасти худшон мегиранд маҳбусҳои бақувват ва кам ақла. Ва суханое ки ӯ мегӯянд ин дурӯғи обшие ки дар ҳама ҷо ва дар ҳама ҳолат бо новичокҳое ки хуб намедонанд вода ҳамин хел гап мезананд. Яъне ки ҳама вақт ӯ нарушад мекарданд қонуну қоидара кам ҳама вақт бо блатноё гап мезаданд ва ӯ аз дили соф бо нияти тоза ҳама вақт тайёранд барои кӯмак кардан ва бештари ҳолат худшон кӯмаки худшонро пешниҳод мекарданд новичокҳоро. Ва бисёри ҳолат туремчикҳои опытни бо новичокҳо дуру дароз суҳбат мекунанд, советошон метаҳанд. Албатта ба хотири оне ки ӯ якчанд маротиба шитагиай ва закона хубтар медонад аз новичокҳода, метавонад ки дар ягон кор новичокҳоро ёрдам битанд. Не ки аз ёрдамшонда зараршон бештаре. Яъне ки новичок ки бо тарсу ваҳм вориди маҳбас шидагиай, дар ҳолате ки як корша и заключёни опытни буд кардагиай, уже дар доверие медарояд ва чизҳоеро мега ки следователҳо набояд медонистанд. Ва албатта ки бисёри ӯ стукачӣ мекунанд ва ҳатто бисёри ҳолатҳода открита ҳамроҳи пеши охранникҳо, яъне ки мераванд бо ӯ суҳбат мекунанд ва ин кора чӣ хел мефаҳмонанд ки ӯ ба хотири хубии худшон рафтаистанд ва новичокҳоро типа рафтору корошон хубай да уҷа доклад мекунанд ки шитоби дальнейши рафтор нисбати худи заключёниҳо хубтар шавад аз тарафи охранникҳову смотрящиҳову дигар. Касе ки дар Россия ҳастае ва мехоҳад ки 2-3 маротиба аз оиле ки Россия зиёд кор кунад, метавонем бародаро ба номрое ки дар рӯи экран ҳастае WhatsApp доранд. Ба WhatsApp ямо алоқа бароен шуморо дар Южный Корея, Литва ва Полша ба ҷои кор ва ҷои хоб таъмин мекунанд. Ба боварӣ метавонен обращаться кунен, бе ягон ташвиш бирен кор кунен. Ва ҳастанд ба ғайр аз ҳама ё доброволцо, яъне ки одамое ки ба хоҳиши худшон мераванд стукачӣ мекунанд, яъне ки ӯ худшона ҳисоб мекунанд ҳамчун одамое ки аз як табақаи баланд ҳастанд ва ҳар як одаме ки заключёнияй
ва заслужид мекунанд именно ҳамин хел кора, яъне ки завқ доранд, шавқ доранд ки чӣ информатсияе ки ӯ доранд ӯ информатсияро биоварда дар одамои даркорӣ бирасонанд. Ба хоҳиши следовател ӯ метавонад ки озод бишина бо ҳамун одами даркорӣ ва маълумоти даркориро бигира. ҳаст ҳамин хел ҳолате ки хеле ҳам баақланво ва барои дарёфт кардани ин намуд одамо хеле ҳам азоб бояд бикашанд заключёниё. Ин кор рух метад дар СИЗО, дар зонаи сиёҳ хабаркаша дарёфт кардан он қадар қин нест. Ва албатта ки вохӯрии стукач бо оперативник бешоҳид рух метад ва агар ки пирсиданшам ӯ мега ки барои заказнои письмо, яъне ки нома файродш кардагӣ буданд, на ин ки хабар расондагӣ. Албатта чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, дар ҳолати ӯро дарёфт карданам ҳеҷ кас бо ӯ алоқамандӣ намекунад. Не ки мешава ҳамин хел ҳолате ки агар ки ба хотири стукачии ӯ, яъне ки ба хотири хабаркашии ӯ ягон заключёни осеб бина, дар ин ҳолат ӯро хеле ҳам сахт латукуб мекунанд ва мешава ҳамин хел ҳолате ки ҳатто мекшанша. Не ки ин ҳолат бисёр рух наметавад. Барои чӣ хотире ки одамо дар оҷа хичон штагиян ва дополнительный срок ҳеҷ кас намехоҳад ба хотири як хабаркаша киштан. А дар красная зона боша, яъне ки дар зонаи сирх хабар кашидан хеле ҳам бисёр рух метавад. Яъне ки ба кабинети оперо хичон файрод мекунанд маҳбуса, типа барои допрос открита мепурсандшон ки ягон чизи мамнун дора, секретни дора ки мумкин нест дар оҷа, типа ягон олоти хатарнок ё ин ки суханои ноҷо гап мезанад, суханое ки мо бояд надонем, не ки тихай бугумура. Ба кабинети оперо хичон файрод мекунанд заключёниёра ва мепурсандшон, яъне ки пешниҳодшон мекунанд ки дар коғаз бинависанд ки чӣ дора ва ки чӣ гап мезанад ва ба ивазаш як миқдор сум пешниҳод мекунанд, менависанд, имзо мекунанд. Не ки сума албатта ки ҳеҷ кас намебинад ва ҳамин хел одама далши меқапанд. Не ки сумам ки агар натан чойшон метан, сигаретшон метан ва меган ки дар камера бугу ки адвокат овард, ё ин ки вохӯрӣ дар кабинет ташкил мекунанд бо хешовандо, бо зану ҳамсар, дигар. Баъди суд дар вақти сроки кам, агар ки шумо аз зона битарсен, шуморо дар ҳамун ҷо мемонанд, далши хабаркашӣ кардан гирен. Гӯё ки шумо бо як уголовни делаи дига дорен ки суда интизоре, ё ин ки дар СИЗО ҳамчун хизматчӣ кор мекунед, не ки агар балаге рафтиден, хай ҳолат безеб мешавад. Далши бародаро информатсияҳое ҳастае ки ман фикр мекунам на он қадар гуфтанаш хубае ва кадом намуд информатсияро гуфтан он қадар хуб нест. Хитон аллакай уже фаҳмиден. Ва мақсади видео чие? Мақсади видео яъне ки гарчанде ки бародаро шумо да интереси бош ҳамхел темаҳо, мақсади асосии автори канал, яъне ки ма ҳамие ки донистани ҳами намуд рафторо, донистани ҳами хел ҳаёти туремчикӣ, яъне ки шумо да бояд дарс шава ки ҳаракат кунед то ки ба турма наафтен. Яъне ки дар паси панҷара ягон плюс нест. Барои ба оҷа стремиться кардан ягон сабаб нест. Ягон хубӣ надора. қонуншиканӣ накунед бародаро, ҳамеша да озодӣ бошен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.